салом алейк ва раҳматуллоҳи ва баракату. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед. дар шаҳри Бухоро қарор дорем ва мехостам ки бо шумо суҳбате оиди ҳамин нафароне ки дар дини ислом саҳми худро гузоштанд оиди ҳамин суҳбат мекардед. аввал ин ки худатонро муаррифӣ мекардед бародар. мо ҳамин Бухоро ва Абубакр маҷмӯаш ва ноиби имом кор мекунем. имом баъд аз ин ноиби имом номам комил. номатон комил. ҳамин маҷмӯае ки 4 бакир мегӯянд ҳаминҷоя. инҷа чӣ минтақа аст? ҳамин инҷа Абухоро тарафи офтоб ғарб ба 6 километр берун ба инҷа аслаш Сумитан қишлоқ аст. инҷа 4 бакир айн 10 аср пеш 10 аср тарихаш аст. 10 аср пеш ҳамин 889 сол ба ҳамин 4 бакир номло 4 олим биён. Абубакр Саъд Яманӣ, Абубакр Муҳаммад ибн Фазл, Абубакр Тархон, Абубакр Ҳомид номли пайғамбар соллаллоҳу алайҳи ва саллам имом Ҳусайн радиаллоҳу анҳу аз зурриёташон Зайн Обидин орқали омдаги зурриёташон ҳаминҷа ба мебиён. даври Исмоил Самонӣ, Амр Исмоил Самонӣ даврашон ба ушон ана ҳаминҷа давоноба чир 50 гектар замина давоно вақф кара метиян. ҳаминҷа 50 гектар ҳаминҷа. 50 гектар замина. ино аз кадом сол сохта шудагӣ? ҳозир ина ман сар тарихш гуфта метиям. уно омдагишон ба 889 сол 40-50 гектар давоно ба вақф кара метиян. уно да ҳаминҷа фаъолият юритиш мекунанд. уно муҳаддис муфаққиҳ мешаванд. уно ҳамашон чорашон ҳам хел да ҳаминҷа фаъолият юритиш мекунанд. дар инҷа мадраса кара асосии фаъолият фиқҳ боича мешавад. фиқҳ боича имом Кафавӣ китоби аълам ба мегӯянд ки қозухона китобашон ба 1000 фатвоя имом Абубакр Фазла фатвоашон дар ордаги ман мегӯянд. имом ҳамошумо бо имом Кафавӣ мегӯянд ки китоби аълам ба 600 та фақиҳ олима номашона зикр мекунанд. ҳамошона 300 ташон Абубакр Муҳаммад ибн Фазла шогирдашон ёки шогирдашон мешаванд. ҷуда калон олим мешаванд ишон. Машаллоҳ. акун имом Абубакр Муҳаммад ибн Фазл ишон Абу Ҳафс Кабира писарашон Абу Ҳафс Сағира шогирдашон мешаванд. ҳамун даврашон мештаги бо ушон кети Абдуллоҳ ибн Сифат Музи шогирдашон мешаванд. ҳамушон илм китаги да ҳамҷа омда иста. ҳаминҷа илм гирифтагӣ. Абу Ҳафс Кабир бошанд ушон имом Муҳаммад имом Аъзам раҳматуллоҳи алайҳи шогирдашон мешаванд. инта лафзга дугем агар имом Аъзам раҳматуллоҳи алайҳи маънавӣ неварашон мешаванд. маънавӣ наварашон ишон ҳам бошанд невара барин гап сари чӣ ки ҳозир дар ҳамин макони шумо мода нишон дода ин яъне мадраса буда аввал ҳамино ҳамаш ҳаминҷа илм мегирифтанд ва шогирдо тайёр мекарданд. ҳаминҷа ҳозир то даври Чингизхона фақиҳҳо рӯи анакада илм китаги муҳаддис фақиҳҳо асосӣ. баъд аз Чингизхон ино бутун Маворо Наҳр ба уно анай караг босқинчилик кара ва ҳама ҷо вайрон кардан. баъд уно ин фаъолияти искара баъд Амир Темур сони Муҳаммад Шайбонӣ хон сони ушона Амир Темур зурриёташон инҷа ба фаъолията сар мекунанд. ушона фарзандошон Искандархон, Убайдуллоҳ хан, Мир араба сохтаги Убайдуллоҳ хон, Искандархон ушона фарзандашон Абдуллоҳхон 2 давраш инҷа сар мешавад. Абдуллоҳхон 2 ана ҳамин ман инҷа ба хонақо мегӯям. мани масҷида якум мешузан инҷа кадомаш анами хонақо мегӯяна ана хонақо якум ҳамина ушон 40 сол фаъолият рӯй мегиранд инҷа ба 1558 сол дар ҳаминҷа намешаванд. шон подшоҳи Бухоро мешаванд, амир мешаванд. ушона маънавӣ устодашон хоҷа ҳазрат хоҷа Муҳаммад Ислом Ҷӯйборӣ шон нақшбандӣ тариқаташа давом етириш мекардаги анашон мешаванд. нақшбандӣ тариқаташа Баҳодин Нақшбандами Баҳодин Нақшбанда тариқаташа давом етириш мекардаги олим мешаванд. шон ана ҳамун устодашон мегӯянд ки ман дар шумо чӣ хизмат кунам ки як бо ин Маворо Наҳр ба илм бо ривоҷланиш кунад. бо мана баъд аз илми ҳами исломӣ ривоҷ ёбад. анае шуд ки мана халқ фаромӯш шудамон бутун анае замон нуктаишон мо мегӯянд ки масҷид мадраса мӯл кунед мегӯянд.
ушон 260 та ҳам вақт университет мекунанд Абдуллохон ҳам Бухороба ҳамун 260 260 ҳама яктиш анинҷа мекунанд инҷа ҳамун Қуръон ба мос мешуд 400 сол 500 ҳар сол 500 1000 қори мурод инҷа ҳаминҷа ҳаминҷа 400 500 фаъолият мешуд солаш ба Қуръон мебурам. немана 1558 сол сар карда фаъолият сар мешуд 1158 сол фаъолият сар мешавад. 1920 сол анами фаъолият ра мерод то соли 1920 фаъолият мекунад. инҷа ба ани масҷиди ақибашва масҷид ақибаш анамина қория қабрашон ҳастанд инҷа ба дар пушти ҳамин масҷид қабри ҳамин манзили охирати 1000 қори аст. он қориҳо киҳо буданд? ҳар шабба як марта Қуръона хатм мекардаги дараҷа буромдан сони худди ҳамин амр фармоишон ка давоно ҳамин хел қори ино гуфта ҳамин хел печат муҳр додаги давоно ани иҷода мешуд олимо дакати олимо қати ҳамун хели қори дар инҷа дафн кардаги мешуд дафн кардаги на як шабба яъне Қуръони каримро хатм мекарданд як шабба анами қориҳози ҳамиҷа дар пушти ҳамин масҷид гурондаги мошоаллоҳ ҷойбори ушон 1493 сол таваллуд меёбанд ушон хоҷа Махдум Аъзам Даҳбедия шогирдашон ушон хоҷа Аҳрорвалия шогирдашон мешаванд хоҷа Аҳрорвалӣ дар Самарқанд гуфтеда ушон устодашон Мавлоно Ёқуб Чархӣ ва шогирдашон хоҷа Нақшбандӣ ҳазратлари ана бинед амин Мавлоно Яқуби Чархӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад ана ҳамун шогирди ки инҷо хоҷа Аҳроривалӣ дар шаҳри Самарқанд ин Баҳодини Нақшбандӣ устод буданд ё шогирд барои Яқуби Чархӣ хоҷа Нақшбандӣ Баҳодин Нақшбанда шогирдашон Мавлоно Ёқуб Чархӣ не ва ё шогирди Мавлоно Чархӣ буданд Яқуби Чархӣ шогирдашон буданд хоҷа Аҳровалӣ ҷудаям калон вализод ҷо калон уломашон ишонам ҳақиқатда Нақшбандӣ тариқаи пешқадамашон мешон ишона хоҷа Махдум Аъзам Даҳбедӣ шогирдашон мешон ишонам 61 гуфтаги шогирдашон мешон ҳар яктеш валӣ мешуд ҳамун хоҷа Аҳроривалӣ Самарқандӣ не хоҷа Махдум Аъзам Даҳбедӣ Аъзам Даҳбедӣ ин дар куҷо ҳозӣ ваям Самарқанд дафн шудагия хоҷа Аҳроривалия шогирдашон ишона бо ин то шогирдашон акин хоҷа ҳазрат хоҷа Муҳаммад Ислом ҷойборӣ мешавад он ҳаминҷа дафн шудагия инҷа дафн кардаги куҷо унҷа ба гуфтия анам тарафта анам хел рафтан ба тарафи чап ба медорем ино шогирди ки гуфте хоҷаи Махдум Аъзам Даҳбедия шогирдашон ино 61 гуфтаги шогирдашон 60 вали биродар мешуд 60 вали ҳамишон мешуд яктишон ҳамин будааст чун ҳамун давр ҷудаям калон хизматҳо кардаги там як там маслиҳаташон кати 260 та мадраса мезонда маслиҳати ҳамин кас Муҳаммад ки гуфтед як бори гад иҷоми хоҷа ҳазрат Фахриддин Муҳаммад Ислом ҷойборӣ 1493 сол таваллуд 1563 сол аз дунё гӯштагишон ишон бо ҳатто аз дунё гӯштагишон пеш худошона дунё гӯштагишон Аллоҳ маълум мекунад атрофашон мегӯянд ки ман рӯзи ҷумъа ба дунё ани мегузарам мегӯянд ки ман амхел кардам ман ани пеши аниём ба аҷдодонмо дафн мекунад мегӯянд ишон хоҷа Саъд Ямания Абубакр Саъд Ямания зуррияташон мешаванд ишон хоҷа Саъд Ямания ин хешу таборош Ямания оно ҳаминҷа ё ки дигар ҷо манзили охирати Саъд Саъд ҳаминҷа хоҷа Саъд Яманӣ манзилашон ҳаминҷа мана ҳаминҷа ду тай дигаш дуруни шаҳри Бухоро ба Даҳмаи Биҳиштон Толе Ҳамид гуфтаги ном будаги қабрстона номаш Толе Ҳамид қабристона номаш Толе Ҳамид будаги ҳозир Даҳмаи Биҳиштон майдагина интак белги мондаги 4 мактаб аст мактаби рақами 4 ақибаш ба дар шаҳри Бухоро унҷа ба ду теша ами ду теша номашона номбар мекардед Абубакр Тархон кати Абубакр Тархон Абубакр Ҳомид Абубакр Тархонам аз зуррияташон 1000 олим биромдаги 1000 олими дини ислом биромадаги 1000 олим биромдаги мошоаллоҳ мошоаллоҳ
یا همشون هم طریقت و هم حدیث فقیه شده. ака ҳамин чорбакире меган ҳамиҷа ба дуташ инҷа гуронда шудагӣ, дутаи дигаш ҳамун шаҳри Бухоро, ҳамун пушти мактаби рақами 4. همه خیلی و این باید خواجه اسلام جویباری دورشون با شما 2400 گیکتر زمین وقف قرار داده بدگی عبدالله خان دورشون با Абдуллохон давраш ба 2400 گیکتر زمین وقف بودگی شما اون وقفه فقط خلق خدمتش رو دائم کردگی خدمت کردگی اون دیگه قطع دیگه همون یتیما و کمبغلا و اهل علم و طالبا و استوزا و درایش فقط همین رابط 2400 گیکتر زمینه وقف مونده اوشون هم کردگی اوشون فرزندشون کن خواجه سعدیدین اوشون 5000 گیکتر بوده بعدش اوشون هم خود خواجه کلان هم قاضی کلان بودگی بخارا با شون همون زمینه همون خلق انشون خالدش با خدمت مونده ҳозир инҷа ягон мадраса кор мекунад ё не? اینجا با فقط مسجد حاضر دوره مسجد میکنن اینجا با 5 محل نماز میخونن روز جمعه рӯзи ҷумъа намоз мехонанд. مدرسه نه мадраса куҷои Бухоро ба? мадрасае ки толибилм мешаванд куҷо ба? دونی شهر با مر عرب мадрасаи мири араб. مر عرب مدرسه چون از اسکندر خان گفتیم که همون عبیدالله خانه دورشون با یمن اومدگی عبدالله یمنی абдуллоҳи яманӣ شون خواجه احرالولی شاگردشون хоҷа аҳрори валия шогирдашон абдуллоҳи яманӣ یمنی ایشون خودشون یمنه حاکمش میشن ҳокимаш мешаванд. در قلبشون الله محبت میکرد و ایشون همون محبت کردی ایشون خواجه احرالولی و عمده شاگرد میگالتن بعد از ایشون در بخارا روی میکنن که اگه شما رفته بخارا خدمت کنید میگن انا ایشون بخارا عمده عبدالله خانه امیر عبدالله خان دورشون با خدمت کرده یک از طرف بخارا از طرف ایران با 10000 عمده استگیش با عبیدالله خان تردد میبینن که اینو ما زمینه راحت کنه میگرفته شما میگی باذن الله شما غالب میشید میگه انا اوشون برامده خدا قدرتش کرده غالب شدن انا بس شما دما یک خدمت گیر من خدمت کنم یا یک مال دولت گیر مال دولت یا وزیر گیر وزیر کنم نمیگم که تمام با یک زمین تیت که تا قیامت خدمت بشه یک جای تیت که من اوی مسجد مدرسه کنم میگم این 1530 سال با انا من عربه میسازم تا حاضر فعالیت به اسم نمیکنم соли 1530 амин мадрасаи мири араба дар Бухоро месозанд. 1530 то ҳозир фаъолият дорад. فعالیت با تا حاضر فعالیت با аз тамоми давлатҳои дунё инҷо омада фаъолият кардан ҳуқуқ доранд ё фақат худи ҳамин сарзамини Ӯзбекистон? اول تو انا این دور روسیه دورش با هم خیلی بودگی بتون دنیا تو دوره شوروی میگه روسیه میگه اطراف تاجیکستان قرغیزستان ترکمنستان اومده بتون در همینجا طلبا طالب علم بودگی ҳозир не حاضر همون شرطنامه بده لیکن حال نهامده شرطنامه هست ҳозир шартнома ҳасту ки аз дигар давлатҳо омада таҳсил гиранд аммо дар асл нест таҳсил намегиранд. حاضر همین مر عرب مدرسهشه اكون قبلش به مر عرب اولی هم یالشده اینجا بایم میر اولی عرب با کلانتر فعالیت میکنندگی مر عرب اولی هم یالشده айн хел аз тарафи кумитаи дини Ӯзбекистон ягон мисол шумон пешниҳод намекунед ки бигзор ки дигар давлатҳо хоҳишмандо омада дар ҳамин шаҳри Бухоро дар ҳамин мадрасаи мири араб таҳсил кунанд? ҳамин хел пешниҳодҳо мешавад дар конферансҳо? همین ما هم همین نزدیکی با همین مر عرب اولیه تحصیلش الحمدلله برامدیم همون ما عمده شرطنامه کردن اون شرطنامه اربا امر روسیه عمده و ترکستان عمده موگو عمده روسیه عمده چچنستان رمضان قدرت خودشون عمدن یک زیاد 2017 سال بود اما عمده و شرطنامه کرده همین فعالیت در ماندن انیش با هیچ نباشد 50 تا 50 کرده شرطنامه در ماندن انیش کرده یک والله حالا قشنگ ان شاء الله اونا همون زبان با روسی زبان عربی زبان انگلیسی زبان با درس فعالیت رفته که جاتا بود устодо ҳаст инҷа устодо ҳастанд عربی با طول عربی با ҳастанд اكون انگلیسی با والله حالا هستن اقصد طول نبودی شغل معلومه لیکن عربی با طول استادا همه فهمه هستن гап сари чӣ ки Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ҳамсоя агар инҷо ҳамин шартномае бастанд ки толибилмон аз дигар давлатҳо вориди ин Бухоро шуда таҳсили илм кунанд агар ҳамина қонунан иҷозат медоданд боварӣ доштам ки аз Тоҷикистон хеле зиёд омада инҷа таҳсил мекарданд чунки наздик Тоҷикистон Қирғизистон Туркманистон инҷо манам 15 республика ҳамсарҳад ҳамсоя ҳамун давр омда илми таҳсил кардем иншоаллоҳ худо
omil oson kunlarda bu hamda hamon tahsil иншолло худо омада таҳсил кунанд. бисёри олимои дин ҳам мефаҳмем, дар тоҷикистон ҳам, дар қирғизистон, қазоқистон ҳам баромадҳошонро мефаҳмем ва таърихи зиндагии онҳоро мефаҳмем. онҳо дар вақташ дар ҳамин бухорои шариф таҳсили илм кардаанд, ҳамин ҷо мадрасаҳоро хатм карда ҳозир олими дин шудаанд. ҳамна гуфтем ки агар ки имконият бошад ҳамуна тез онон хубтар да. ба ҳар ҳол чӣ хеле ки пеш таҳсил мекарданд ҳозирам хай вобаста аз ҳар як минтақа дорад ки пешниҳодҳо шавад аз ҳамин кумитаи дин ё ки ҳамин олимое ки дар дохили бухоро ҳастана ҳамин пешниҳодҳоро агар боз аз сари нав зинда кунанд бо хубтар мешавад ба фикри ман. ҳамин фақат дуои ахудо пурсидаштан иншоаллоҳ уно бо ҳасмадашна карангаз иншоаллоҳ ба иноят иншоаллоҳ дар дуо фотиҳа бисёртар кардан дар кор ки тезтар ҳамон бо ҳозир мадраса мири араб кор мекунад. ҳозир анаба татил ба ана сентябр сентябр ба сар мешавад. дар ин ҷо фақат ҳозир худи ҷумҳурии ӯзбекистон таҳсил мекунанд. аз 18 сола боло қабул мекунеда. чанд сол таҳсил мекунанд? 4 сол мадраса ба 4 сол мадраса. олиам 4 сол 8 сол олиам пешаш ба пешаш ба 4 сол мадраса, 4 сол оли, 8 сол. 8 сол бутун мана ҳамин дома анем бурумдagi Насафи мугоидме Марғилони мугоидме Самарқанди бо имом Бухориya ҳамун таълифотошон китобҳо мегузарад. имом Бухориya китобошон имом Марғилони ҳидоя Насафия тафсирошон ақоид Насафи ҳаминҷо мадрасаҳо таҳсил мегузарад. беҳтарин ки ҳозиам фаъолият дорад. ман фикр кардам ки ҳозир вай банд аст вале кор намекунад. беҳтарин фаъолият дорад. беҳтарин фақат ҳамин аз дигар давлатҳо иҷозат мешуд. бо дигар замонавии компютер мегӯедме забони русӣ забони инглис тили бо дам фаъолият анакарҳо рафтем ҳастем. беҳтарин мешавад. бисёр суҳбатҳои хуб кардед. шумо ҳам бохабар аз инҳо будед, аз ин таърихи ислом, аз донишмандо, аз гузаштаҳои мо ҳам рости гап аксарияти шумо ҳозир нақлкардагиро намедонистем. кадомаш шогирди кадомаш устоди кадомаш дар куҷо макони охираташ. беҳтарин суҳбат карде ки ман ин суҳбати шуморо ман ба тамоми дунё мерасонам ба воситаи интернет. якчине якчи ғизои маънавӣ мегиранд. мумкин ки аз дигар ҷумҳуриён боз илтимосу хоҳиш кунанд давлати шумо ба ки мақсад ки ҳамин мадрасаи мири араб иҷозат диҳанд ки бо дигар давлатҳо омада ҳаминҷа таҳсил кунанд. беҳтарин мешавад. ман бисёр мехоҳам ҳамин шавад. бисёр ман ҳамина хоҳонам ва мумкин ки ҳозир ҳамин видеое ки ман агар пешниҳод кунам аксарияти инсонҳо мебинад мумкин онҳо низ аз ҳамин давлати ӯзбекистон илтимос кунанд хоҳиш кунанд ки тезтар ҳамин ба роҳ монда шавад. чӣ гуфтанӣ доред нисбати ҳамин халқи меҳмонҳое ки инҷа меоянд зиёрат мекунанд? масалан аксарияти меҳмонҳо мебиянд аммо намефаҳманд ки дар куҷо макони охиратшак чӣ саҳм дорад дар ислом, чӣ масалан шогирди ки аст ва ё ки буданд. ҳамхел омадан хел зиёрат мекунанду чӣ хеле ки мо шуморо такопурсӣ кардем ин хел намепурсанд. мақсад инҷа зиёратчиҳо бо ман гуфтани буданд ки албатта Бухоро Самарқанд омдан дар кор ки ҳамин пешва уламо будем ки якта ҳаҷ бараванд албатта омда Бухоро ба уламо зиёрат мекардем ки инҷа уламо ҳамин хел дараҷа ба забардаст буде ки мана Абу Ҳафс Кабир мегӯем Нақшбанди ҳазратлар Бухорӣ мегӯем мана ислом ҷойборӣ ҳар якташон исломо ҷуда калон уруш хизмат кард. бутун динӣ ва дунёвӣ уно ренессанс давраш ба хизмат кард. ренессанс ҳама соҳа ба олмо бурордаги ҳамон шариат илмаша мутқин кард ва худоша соҳашон ба эгаша бурорда. Абу Али ибн Сино мегӯед Абу Али ибн Сино ки кадомашон мегӯедам худоша соҳашон мутқинаш будаги ҳамон олмо сар дафтар уламо саваш кард савошон кард мегӯем ки Бухоро ба бетаҳорат даромда мумкин немебарад. бетаҳорат мумкин нест. ҳамашда бузургои ислом хобанд. инҷа ба ҳамин мо гувоҳа шудем калон беҳтар уламо омдаи птайтар ҳамда гуфтанд ки ин Бухора як қарачаш ба калон уламо хорафтар инҷа бетаҳорат даромда мумкин немебарад. нағз ниятҳо карда албатта гир гардан уламо муелсан ҳастанд. ҳаминҷо бо як дунисбат як қузот сабъа ҷаба аксарашон хорафтем. қузот сабъа даври Абубакр Фазл ба хизмат кард уно. яъни Мадина ба сабъата
فقهای سبع گفتگی صفتنا فقیه ها بودگی همون فقیه ها فتوا دیان کار شده باری اینو هم سبعتا قضات خودشون مهرشون بودگی اگر اون فتوا بر رخصت دیان اون فتوا را رفته تو موار نخر بر اون اکثرشون همینجا خورد سبعتا قضات میگه ана ин гапе гуфтед бо аз гап баромад бисёр назар афкандам ҳаме хел шахсиятҳое ба ин ҷо меоянд барои ҳамчун экскурсия меоянд аз дигар давлатҳо ҳастанд мебинам либосҳошон урён анам хел гирду атрофи анам хел бузургоба мегарданд чӣ хеле шумо гуфтед бетаҳорат даромадан мумкин нест ҳамина имконият мешавад ки фаҳмонанд ё дар пеши дар нависта монанд ба забони англисия ба забони русия хай узбекия ҳама мефаҳмад узбекия мемонед ҳамунҷа нависанд ки вақте касе инҷа медарояд ҳатман танаш пӯшида бошад ва ҳамино ҳастанд ме нақшбандӣ бидардам инҷа оз даромадан ба дар ба даромад ба тараф рост ҳам ҷойкар мондагӣ ҳолати румола монда навистанаш ҳам ҳамекара забони руси ба инглизи ба нақшбандӣ мондан инҷа ба инҷа ҳозир накарам аллоҳ аълам лекин ҳамун даромад ба ҳозир ҳолати румола баста занафо ба даромадан накарам аз масҷид даромадан бошана ҳама хелкара бефаҳмон ҳаме хуб мешуд ки ҳаминам пешниҳод кунед ба роҳбаротона дар тамоми бухоро чӣ уламои дин хобанд ҷои бузург ҳастанд ва пештар ҳамон огаҳ кунанд ки нафарои ки аз дигар давлат мехоҳанд инҷо омадан яъне дар интернет ҳам ино нависта монанд ки вақте медароед дар ҷои бузургвор бояд пой ба таҳорат бошад ва либосҳои бадан занҳо да мардҳо ба овқат не занҳо пӯшида бошанд ҳама хеле ҳамина огаҳ мекардам бисёр хуб мешуд чунки ман бисёр дидам аз хитой аз давлатҳои аврупо дар бухоро ҳозир бисёр дидам дар ҳама ҷой ҳамин хел ҷои бузурго хобанд аксарияташон либосҳои урён қатиянд ава ё мумкин тора дора надорам урён либос қатӣ ки мардҳо оноя нигоҳ мекунанд ку ҳама хел даромада тамошо карда мераванд ҳамна хуб мешуд ки як фаҳмондадиҳӣ мешуд як ҷода навистан мемуд ман аст даромадан ҳами хел аллакай худчон мефаҳмиданд амин мо зимонда иштем ҳар ҳатто ин ки ҳамуно баям интернетон хондаги лахозшон ҳаст сӯмкашакон ба румолашон ҳаст акун масҷид даромадам ҳамин кора кардем дар дароза ҳамин даромадана иншоалло ана мекунем бо наиста араби баям руси баям инглиси ба ҳар забон ба иншоалло уну ҳозир мана зимонда иштем ҳамун масҷиди даромадаи пайда ҳамун румолашон анакара халата намонем анҷа румол мухта монда лекин ушон аз сӯмкашон гита румол ки даромада чунки самарқандам будем дидам бисёр ҳамихе урён даромада ҷои зиёратгоҳода медароянд занҳои аврупо онҳо аҳамият наметиҳанд ку барои ҳавай барои дини моро ҳурмат карданшон бояд ҳамихел кунанд ҳамина огаҳ кардан дар кор маълумча худошона интернет анаишон ҳам ҳаст ҳамон чиз пештар набуд аллоҳ аълам ҳозир ҳаст чунки ман аксар дисем ҳамон чиз ба даромадан пеш тайёргарlikda даромсем демак инҷо ҳозир надида нахонда истодам ҳамонсо тайёргарӣ дидем демак ҳамонсо хонда истодем ки шумо ҳамахел ҷоя ба рафсетон қонун қоидашон одобашон мана ҳамахел ҳаст ҳамахел румол баста як хатар даромада зиёрата карда ҳурмат иззаташ ҳамахел мешавад он қонун қоидаи одаташ ҳамахел унҷо бафтаги чизо манимча анаишон ҳаст бо иншоалло инав як маслиҳат кардан мебарем илтимос чунки ман бисёр дидам самарқанд бухоро ҷои ҳамахел бузургда беаҳамияти аз тарафи занҳои масалан хай онҳо одати онҳо хел аст фаҳмондан дар кор ё пеши дар ба калон нависта монда ба забони арабӣ англисӣ бисёртар англисия мехонанд ку англисӣ не ки аксарияти ҷода дидам ба забони хитоӣ навиштагӣ самарқанд тошкенба ҳам забони хитоиё ҳам навистагӣ аз забони англисӣ навистагӣ бисёр хуб навистагӣ ана ҳаминашам нависта мешуд чунки зиёд ҷои бузургвор дидам ҳамхел занҳо ба ҳамон либосҳои худшон даромада истодиянд бисёр хуб мешуд ҳаминам як дуо кардашнер аллоҳ доим хайрнокӣ насиб кунад ҳамон хайрнокати ба ҳамон чӣ хел гуфтагидон барем манфаатнок ҳолат шавад ҳамон муқтабирон уламоя пешон омӯзагиман ҳамон ҳурмати иззата мекардаги ҳамонобам худои таоло тияд лекин дисети мана аз дунё омсен халқ аз дунё омсен лекин дастшумо румола гита халата гирифтаеми демак ҳамон чизба одату ҳурмат шудааст ҳамон чизва фаҳмаша гирифтаем демак ҳамон уламоя анаша гирифтаем бо иншоалло ҳаракати бо зиёдтар мекунем иншоалло ҳамин 7 пирам мо гаштем бухоро ба зиёрат кардем ана инҷо ба
ҳамин биноҳои сохта шудаган аз аввал ҳамин хел буданд ё баъд реставратсия шуданд? ҳам ту чӣ хел бошад ҳамин 1588 сол бода ин алакадаган ҳамин чодисаги чизо 1920 сол ба Россия даромада алакадагиш ба як ҳамин пеш томонои то реставратсия шудагин ҳамин пеш ба дигар ҳолаташ ҳамин хел буд монда бинед ин қадар барфу борон хушрӯ истода бинед ҷуда ҳам ҳеҷ хел як талофат нест дурношам бинедам як оби ҳавои гиргаштаги истаги гармхонаga иса боша ки ҳамеша ҷудоям мукаммал мутқин кераги ҳамон 1920 солова инҷа давр Россия давомидам инҷа ана будаги склад будаги склад ҳар хел склад химия склад склад будаги дигар склад инҷа талофат ёфтаги талафот шудаги инҷа дига ҳамон ҳолат баъди 1920 аз кадом сол ин сар шуд амин мустақиллик 1991 сол инҷа фаъолият бутун мустақиллик сар шудан сони 99 сол ба 14500 та корхона ҷалб шуда бутун халқа анашкати ина бо ана мекунад беҳтарин мошаллоҳ корхонаи Ӯзбекистон 14500 та сал кам 14500 та корхонаи ташкилотҳо халқа бутун ҳашарашкати айна обод кардан ҳама ҳамин ҷои бузургворои шаҳри Бухоро гирду атрофаш 1.5 гектар инҷо 27 маҷмӯа ҳаст инҷо 27 маҷмӯа ҳаст беҳтарин мошаллоҳ мошаллоҳ обод карда ана ҳозир шумо шукр беҳтарин ҳамин ободӣ атрофош боғ бутун боғ боғҳои хушрӯ ҳама ҷо тоза озода беҳтарин давлати Ӯзбекистон ҳам беҳтарин ки амин аҳамияти сахт додааст чӣ Самарқанд чӣ Бухоро чӣ Тошкент гаштем ҳама ҷо тоза озода ҳама ҷо боғу сабзакорӣ беҳад тоза қаброшон ҳамин хел хушрӯ тоза кард имом Бухориам реставратсия рафт шуда аҳамияти ҷиддӣ медодааст давлати Ӯзбекистон мошаллоҳ мошаллоҳ беҳтарин яъне ки бузургонро вай намекунанд фаромӯш намекунанд аҳамияти ҷиддӣ додаастанд рӯз то рӯз ободӣ дар ҳамин манзили охирати бузургҳо бинед гирду атроф ҳама тоза ҳама масалан таъмири хуб кардагӣ шароитҳои хуб дорад ҷоҳои таҳоратхонаҳои хуб дорад куҷо ки рафтем ҳамин Бухоро Самарқанд Ташкент бениҳоят шароитҳои хуб барои нафарое ки зиёрат меоянд меҳмонхонаҳо дар пешшон истодагӣ бо шароитҳои бениҳоят хуб хай чӣ гуфтанӣ доред ба мардуме ки берун аз Ӯзбекистонанд мусулмонҳое ки бисёртарашон таърихи инҷоро намедонанд чӣ гуфтанӣ доред меҳмонова ана биён ана инҷа зиёрат кунанд ҳақиқатда зиёрат мекардаги ҷойо ана Мадина Маккая зиёрат кардаи пайт чи дилашон чӣ хел хурсанд рӯҳият баланд мешуд инҷавам ана ҷуда катта уламои забардаст сар дафтари уламо гӯштаги ҳар яктошона агар таърихошона ёд бадораред ҳақиқатда ақиби Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам хизматош накарда ислома дар хизмати бутун дунё аз амино хизмат кардагими дар пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам албатта муҳаддис мегӯедме муфаққиҳ мегӯедме муфассир мегӯедме тасаввуф олимаш мегӯед ҳама эң пеш қадамошон ромдаги улама ҳастанд хизмат кардаги ва ёба мошаллоҳ мошаллоҳ ҳа як дуо тиед бародар дуо кунашмо як дуо тиед ки бисмиллаҳ алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ я ҳабибаллоҳ in inda zikrul ulama tumarkazur rahma ulamolarni ulug'larni eslagan paytda Allohning rahmati yog'iladi degan Alloh ozgina bo'lsa-da ulug'larimizni esladik. Allohning barchalarimizga xosatan mana Tojikistondan kelgan mehmonlarimizni ziyoratlarini qabul qilgin. O'zingning rahmatingni yog'dirgin. O'zingning rahmatingni barakotini yog'dirgin. Ofatlardan Allohning asragin. Qadamlarni qutlug' qilgin. O'zingdan so'rab turgan niyatlardan ziyodasini bergin. Mana shu yerga keladigan yana niyat qilib turgan akalarimizni, opalarimizni, yaqinlarimizni barchalarini Allohim ziyoratlarini yengil qilgin. Kelib katta manfaat olib, qalblarini xursandchilik ila to'ldirib, yana o'zining yurtlariga eson-omon ketishini Alloh o'zi nasib aylagin. O'tganlarimizni ham qabrlarini Qur'on nuri ila munavvar qilib, ularni ham fayz futuhlardan hammamizni bahramand qilgin. Sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi. Allohu akbar. Ҳазор раҳмат барои гуфтаҳои шумо. Вақти қимати шуморо гирифтам барои мардум ки мардум донанд ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон
дар масалан бухоро, самарқанд инқадар бузургон манзили охират доранд. яъне ин бузургоне ки дар дини ислом дар ҳақиқат хизматҳои калон карданд ва аз ҷумла хизматҳо ба расули худо карданд. ин беҳтарин маконҳо аст, беҳтарин. хуб мешуд ки дигарон мефаҳмиданд, медонистанд, аз ин таърих бохабар мешуданд ва вориди ин ҷо мешуданд, зиёрат мекарданд. дар амони худованд бошед.